ассалому алайкум занҳои азиз, иншоалло ки ҳамаатон созен хубен, хуш омадем ба навори имрӯзаи мо. дараҷа чӣ хеле ки мебинед духтаро, ма камтар орзиқ шурида будам, камтар 10 минут дамш додам ва ду тарафа мухбар карда биридестам. орзиқ мепаза мегирам бегаҳда, камтар ки дига сам буса мекунам. И видео пеша ид буд, рӯза гирифтагӣ будем. вақте одам рӯзадор боша ҳар чӣ ҳавасаш мекуна. анам хел мехоҳам дар якчанд саволҳои шумо ҷавоб гардонам. Точнее, дута савол дар ёдам монда. Якум саволе буд ки шумо хонатона ба пули фаберлик харида мегӯед, не ки дар видео гуфтем ки шавҳарам ваъда дод ки хона мекунем ки ранги сексия боша, ранги этаж боша, условияш. яъне условияша гуфтам духтаро ки шавҳарам қати усто проектча кашида, ҳамихел мақсад хонаи мара ранги сексия кардаанд, дарунаш шароиташ ранги хонаи этажай. ма проект шуда назар доштам, ҳама расходош, ҳама ваёш апли фаберлик шидагии духтаро хонаи мара. баъд як комментария дига шидагӣ буд ки хандам гирифт. навистагӣ буд, як апаи хоҳаре навистагӣ буд ки шумо апли пособиҳои кӯдакотон хона карден, мегӯян апли фаберлик кардам. ба кадом пули пособия хона карда мешида буд ки як ма мекунам ки ба пули пособияи кӯдакош хона гирифта буд. ма 2 сол мешава ки пособия намегирам ай давлат. имуществотон бисёре гуфта давлат мода пособия адобрид накард. хеле пеш ма падават кардагӣ будам, отказ омадагӣ буд, дига ҳамқати ай паишам нашидам. вай 4 копейка ки давлат метия, вай кати на хона мешава, на мошин. бовар кунен, гаразда бисёр мо дар кӯдако расход мекунем. як моҳа расход ямин хурдана, расход ямин либосаву вай кӯдако игрушка, ҳамин чизое ки барои кӯдакоро ман мехарам, ай 100 000 зиёд мерава просто дар хурдану ҳамин либоса. ай куҷо вай хона кунида мераса, вай 40 ки ё 30 ки давлат метия барои кӯдакоро. хай агар шумо супер эконом набошен, нахрен, напӯшен, хона кунен, мумкин. не ки мо алҳамдулилло ҳам қасол дар квартирао будем, фақат шавҳарам кор мекардан, мо фақат замони зиндагимон мегузашт. барое ки расходи ҳозира замон, мақсад ба ясам дасам зиндагита гузарондан наметавонед. ҳар рӯз хариде, ҳар рӯз расходе, ҳар рӯз пул расход кунӣ, накунӣ намешава. фақат оли ки шавҳарам дар зиндагӣ мерафт, яъне дар хона пули квартира, пули либоса, пули хӯрока. ма алҳамдулилло ки фаберлик да кор даромадам, орзуҳои деринамона бароварда кардем. дар бари мардакам рост истодам, кор кардам, меҳнат кардам. шавҳарам кор кардан, хурданира таъмин кардан, ма кор кардам, пулои фаберлика ҷамъ карда хона кардем як ҷоя. алҳамдулилло имрӯз соҳиби хонаву дари хидмон шидем. иҷа айвал бирис ма қолини ворсдор заказ кардам, баъд покривала заказ кардам барои хонама, барои кровата. хулоса гап дар хонаам ака орзуҳома бароварда кардесам, чизе ки маҳқули дилмай, ҳар каталог оиликом ки мегзара заказ кардан мегирам, ҳама орзуҳома бароварда кардан мегирам. шуморам занои азиз метонен ки ранги ма баробари тарбияи фарзандо, баробари кори хона, дар бари мардакотон рост истода дасти кӯмак дароз кунен. яъне дар зиндагӣ ягон чизои рӯзгортона худтон ай пули худтон бихарен, кӯмак шава шавҳаротонда. мардак ай худаш мекуна гуфта ба ихтиёри мардак бимонем, дар гӯши мардак бор кунем ҳама чиза. мардакодам зур мебиёя. бароим дар қавати мардакотон истен, хезен, шуморам кор кунен, меҳнат кунен, кӯҳ-ҷапа намекунен, фақат ба тариқи телефон ҳаракат мекунен, клиентҳои компания фаберлика зиёд кунен. ҳамин ҳисоб компания шумода денежни вознаграждение мегзарона ки шумо метонен ки ҳама пулокати орзуҳотонро бароварда кунен. агар шумо командаи калон сохта битонен ранги ма, анам хел хона мехарен, мошин мехарен, ҳаҷ мерен, падар модаратона ҳаҷ рӯй мекунен, чӣ хеле ки ма орзу дорам, чӣ хеле ки ма ози план каштесам, ҳам хел шуморам орзу ҳавасатона бароварда мекунен. дар компания фаберлик кор карда муваффақ мешавен занои азиз. ина хеле покривали хушрӯ заказ кардам па свети пардаҳом духтаро. пардаҳо камтар поёнтар задагем, мо карниза оли болотараш мезанем. дар оянда пардора алиш карданиям, ҳозираша хай барои ҳозираша барои первое время ҳамин мешава. анам хел инҷа барои кӯдакоро на шотка заказ кардам. паста ҳаста фаберлик да шотка детски ҳозираша несте, пеш буда кози в наличии нест. ай ҳамин сабаб айвал бирис заказ кардам барои ҳамаша. запасошкати заказ кардам, шута алиш карда меистан. ҳамин хел бо як алай дига ҳоли чиз заказ кардагим раҳдай оста оста гирифташ мо дар распаковка мекунам. агар ки артиклош дар кор боша, ҳамин чизҳоро дар комментария нависед, иншоалло ки артиклоша мепартом. беҳад шоткои нағз барои кӯдакора меяхкияй
вай намекунад, дандони кӯтака хун намекунад. Аблучаи мара бинед. Машалла бачаҷони маам калонак шидай. Дандономо мешум гуфта. Рафта шоткаи апаша якаша мегира. Чақагӣ мекуна. Ҳамин сабаб чӣ кардам? Заказ кардам чандтаки. Ҳар якадомаш алиш карда шоткаи чонкади дандонашона боз шуванд. Анам хел хоначаи ма уютняк шид, бо хушрӯяк шид. Хушрӯтар шид гӯем. Палисос заказ кардам. Палисоси моишӣ ва мусормегирифтагӣ. Ҳам поламешутагӣ, ҳам мусормегирифтагӣ духтаро заказ кардам. Беҳад мошинасаш нағз, хушрӯ кардан мусорро мегирӣ, поларо тоза кардан мешӯӣ, дастада оби чиркин намезанӣ, беҳад удобни нағз. духтаро вақти ҳама ҷоро палисос карда шидем, мусорша обязательно нахолӣ мекунем. Мусорро бинем. Ҳама дома палисос кардам. Так, ин яҷаштам филтрштам мусорчанг мешавад. Пил чанг. Риштам даже пил. Хулоса гап тозаш мекунем. Баъд насадкаш алиш мекунем. Наҷа. Насадкаш алиш мекунем. Шотка дорад, шоткаш мекунем. Дроша тоза мекунем. Баъд насадкаи навша мезанем. Насадкаи полишвакша мезанем. Насадкаи полишвакша мезанем. Дроша озма шоткака тоза мекунем. Ана ова пуштишта мемонӣ средство кати. Пуштанша нишонтон метавонам ва тоза кунам. Дустроша. Малатакай тозаш накардам духтаро, барои ози полоро мешум. Баъди ки тамом кардам, баъд ҳама ҷо шакли тоза мекунам. Ози ине дронш вақти пол мешавад, худаш овкати средство инҷа андохтагиам тоза мешавад. Дронш пол нест, худаш тоза мешавад. Бо самочистка дора. Самочисткаша включать мекунӣ, худаш пол не хича мешавад. Бо нишонтон метимоли. Ана насадкаи полишвакша мезанем. Так. Тамом. Не насадкаша ичед мемонем. Дата фильтр дорам. намехел духтаро якум насадкаш кати, ҳама мусора мегирем, дием насадкаш кати ва якум насадкаш барои қолинай. Агар ки қолин набоша хонатонда ҳама ҷо кафел боша, метавонем ки анамин дием насадкаш кати ҳам мусора гирен, ҳам пола бишӯен. ҳоли ма дарошка бояд заказ кунам, калидорда аввал оли углакои чира девола намун шелоша бояд рыз кунам, плюнтис кати хушрӯ кунам шавҳарам. баъд чи заказ мекунам? Дарошкаи сафеди хушрӯ заказ мекунам барои калидора. анам хел духтаро, ҳар якадоми шуморо метонем ки дар хона нишаста дар пеши фарзандотон пули калон кор кунен, орзуҳои дилтона бароварда кунен. Агар мара мегуфтам ки вазифаи мардакай хона кардан, и кардан вай кардан мешиштам, имрӯз ма дар хонаи худам зиндагӣ намекардам ва ҳамқа орзуҳои худма ма бароварда намекардам. Агар ки ма худам меҳнат карда кор намекардам. Занҳои азиз, шумо бисёриятон шоҳиден ки ма аз соли 2020 амини сайти ютуб канал ма пеш мебарам. аввал ма ба забони русӣ кушодагӣ будам, яъне фақат ба забони русӣ гап мезадам. чанқа ки медонистам албатта. баъде ки фаҳмидам ки блогерзанои тоҷикам ҳастанд дар ютуб, бо ма ба забони тоҷикӣ видео кардана сар кардам ва видеома ҳамаша удалит кардам. Видеое ки ба забони русӣ кардагӣ будам. ма блогерзанои мусулманкаи дига миллата тамошо мекардам, яъне қирғизора, татарора, бо кадом миллатора. хулоса гап тоҷик набуданда тамошошон мекардам. рӯи ҳамно ма дида ютуб канал кушодагӣ будам. баъд вақте ки ман ютуб канал кушодам, тоҷико дараки маро ёфтан, дар комментария навистан ки ҳамхе тоҷикорам блогерӣ мекунанд. хулоса гап
чат доштиян, группа доштиян. Ман ҳамҷа даба бичидам, баъд хати бисёриёшон шинос шидам. Баъдам хеле пеш бурдем оста ай соли 2020 алҳамдулиллоҳ ки намқа пешравӣ кардем, худоро шукр. Ай вақте ки ник ма Фаберлик дар омадагем YouTube канал ма уқахшро аҳамият наметиём, барои ки командам калонае, постоянно реклама, ай блогери популярни мегирему. ай сабаби ки ма худма нишон дода наметонам дар YouTube, яъне рума нишон дода наметонам. ҳамин сабаб просмотрҳои мавқа баланд нест, ҳам мавқа вақт надорам ки ҳар рӯз видео кунам. Лучи ҳамин рекламара заменяк кто-то другой сделает. Одамое ки мақсад вақтшон васеа, команда надоранд, ма пулшона просто метиём, ма кор мекунам, оликум позволят мекунам, ма пулшона метиём ва ё рекламара мекунам, одамо мебиянд, ма қати ва ё кор мекунам, бизнеса меомӯзонам. ҳам ма вақт маҷидо кунам, видео монтаж кунам, ҳам озвучка кунам, ҳам партум, ҳам дар комментариҳои YouTube каналам ҷавоб диём, ҳам бо командам кати кор кунам. мутаассифона иқа вақти васеъ надорам. ай ҳамин сабаб ма рекламара заказ мекунам, рекламамо пул кати мекунанд, ма командама ҳам хеле пеш бурдестам. бисёре мегӯянд ки мо YouTube канал надорем, мо блогер нестем. ин кор барои мо нест, ин кор барои блогерҳо, блогерҳо фақат муваффақ мешаванд дар ин соҳа, блогерҳо фақат пешравӣ мекунанд. хато мекунед занои азиз. марам блогерам, не ки ай вақте ки дар Фаберлик кор даромадагим редка дар ҳамин YouTube канал ма видео мепартом, практически ма сайти худам одам регистратсия намекунам. ҳамаш ай рекламаҳанд, ҳама одамое ки дар командаи ма кор кардестанд, ҳамаш ай рекламаҳанд. шуморо метавонед ки реклама заказ кунед, нахтона дар ягон ҷо нишон диҳед, на овозтона бирорен, ба тариқи реклама команда бисозед, маошҳои баланда бирорен. чем дар таи комментариҳои дигар блогерҳо даромада я дигаритона пас зада, я дигаритона ҷанг карда, ҳақорат карда, вақтона бекор сарф кардана духтаро, ба тарбияи фарзандатон машғул шавед. як коре кунед ки дар зиндагитон пешравӣ шава, як коре кунед ки фоидатон ба мардактон, ба фарзандатон раса, яъне барои улучшени зиндагитон мақсад вақтона сарф кунед. ба ҳамин рӯзо як хел комментариҳоро скрин карда мебиёрам, омада ки апаҷон ира бинед даҷа чӣ хел навистаган, ира бинед даҷа чӣ хел навистаган. мегӯм астағфирллоҳ, товба карда мегӯм ҳамино занои мусулмонанд, ҳамино занои тоҷики худмонанд, чи ба якдигариш иқа ненавист дора, ба якдигариш иқа бахилӣ дора. хай шумо пешравӣ карда натонистед, як каси дигар пеш рафтагӣ, тонистай ҳамун духтари мардак гуфтиям гапо, қанша бизанам молодец, ай худай кор биромадай. шумо просто таъриф кунед, мошалло бигӯед, чем як дигаритона пас зада, як дигаритона тӯҳмат кардана. шумо дар компанияи Фаберлик вақте регистратсия мешавед, ягон кас шуморо маҷбур намекунад чиз заказ кунед. шумо ба ақли худтон, ба пули худтон, ба картаи худтон заказ мекунед, чени ҳамон пултон заказ мекунед, чиза ҳамон шампуна мегиред, сари худтон мешӯед. барои хонаи мара заказ намекунед, ё ки барои хонаи дигарора. забунои пасте ки заказ мекунед, дандонои худтон, фарзандотон мешӯед. хулоса гап чизе ки дар кора шумо да заказ мекунед, ягон кас шуморо маҷбур намекунад, ин кори маҷбурӣ нестай. компанияи Фаберлик да ма регистратсия шидагиам, барои хонаи худ ма ҳар 21 рӯз чизои дар кори ма заказ мекунам, чизе ки ман доита вай магазин мехаридам. ҳамон шампун, ҳамон зубнои паста, ҳамон чизое ки гаразда қимат ма магазин мехаридам, ҳамон чизоро инҷа мехарам, бо плюс пул кор мекунам, падарка мегирам, бонус мегирам. ин хуб нестай, чи ма магазин қимати зар харидана. ягон бор магазин раҳматат намега, ягон бор магазин падаркат наметия, ягон бор магазин тада ойлик наметия. а Фаберлик шумо да ойлик ҷидо мекунад. хуби компания мо дар чизае, дар ассортименти бисёр ва нархи арзон. ҳама чизе ки мо ҳар моҳ дар оила истифода мебарем, чи шампуну собуну зубнои пастау, чи средствои посудашӯӣ, полшӯӣ, либосшӯӣ, ҳама чиз бо ғайри ин чизо, посуда, одежда, обув, косметика, парфюмерия, ҳама чи дора. шумо ҳамин чизоро ай магазин, ай дигар ҷо рафта намехарена. ай Фаберлик, ай лични кабинети худтон заказ мекунед, дар ивази заказотон туҳфа мегирен, маош мегирен, бонус мегирен. занои азиз, бо ҳам херанги худтон одаморо миёрен, магазини Фаберлика ва ёда шинос мекунед, яъне бо маҳсулоти компания ва ёро шинос мекунед. ай ҳамин сабаб компания барои шуморо денежни вознаграждение ҷидо мекунад. ай сабаби ки шумо клиентои компанияро зиёд кардесен, худтон клиенти компания шудагед ва дигарото тавсия додесен чизои компанияро. ҳамин қакора духтар, ягон кори қинес, ягон кас фанди фиреб намекунад, ягон кас барои хона, ягон кас дигара чиз заказ намекунад. вақте ки шумо регистратсия мешавед, ҳар як кадоми шумо да компания логин парол рой мекунад, ки анам логин пароли худтон кати шумо фақат лични кабинет даромада метавонед, вай фақат шумо да дар кора, ҳеҷ кай дигар дар кор нестай. вай чиз шумо худтон ба пули худтон, ба лични кабинети худтон барои хонатон чиз заказ мекунед. дар ивази заказотон чӣ хеле гуфтам, компания барои шуморо бал ҷидо мекунад, ҳисоби бало шумо уже званию маош да мебироед. дар компанияи Фаберлик уже ҳамин 100 бал компания маош мегзарна, ай 100 бал. ма дигар компаниёро фаҳмидам условиёша вообще гуфтам ин точно барои халқи тоҷики мо нест, тем более официально дар Тоҷикистон кор намекунанд. вай компания Фаберлик 15 сол шуд ки дар Тоҷикистон ай пашти ҳама мешноса Фаберлика, ҳама медонам маҳсулотоша мехаранд, истифода мебаранд, нағз мебинанд. чӣ қадр дар Тоҷикистон бисёр истифода мебаранд чизои Фаберлика.
چقدر پاپولارنه، همه میشناسن. فابرلیک بگوی وست تاجیکستان میشناسه، برای که 15 سال شد این کمپانی در تاجیکستان مشهوره. 26 27 سالش رسید که در روی جهان کار کرده است. официально پاسپورت تاجیکاتی میتونی که رجیستراسیون شوی، اولکوتو در کارتت بگیری. محصولاتش ارزانه، یک شامپو 15 سم 20 سم میخرین، از بونه پستر 15 سم 20 سم میخرین، 10 سم میخرین. دیگه جای خیلی نرخ چیزی رسید که با صفت نقص، با نرخ دسترس، با کیفیت خوب گفتم گپو. دیگه جو نیست خیلی نرخ، خیلی کمپانیا. یک تا نمی دینسنی کمپانی فابرلیک ده زنای تاجیک پیشروی کرده میتونن، برای که اکثریت اولوی تاجیک کم بیزواتن، یعنی چیزی ارزان میکنن، چیزی دسترس میکنن. چیزی دسترس فقط در فابرلیک، فقط شما در همین زنای تاجیک پیشروی کرده میتونین. کدومی که کار کردن میخواد، کدومی که موفق شدن میخواد. رنگی ما ایخونه نبرومده، یگام جا نرفته به تربیت فرزنداش مشغول شده، با پلوس پل کار کردن میخواد. دخترو در واتساپ من نویسین، ما کارش مو به پل میموزونم، رجیستراسیون میکنم، کمکتون میکنم که اولی که بلنده بروین. نه دخترو ما سراستی متن کردم، پیچاندم ازی اسم گرم برای میجم ولی باید سالش نسبتا نمیدونم تخم شکل تکم تخم شکل نه از نمیدونم به تخم باید خیلی سفید روح میگوید برای بخاطری تماشا بینو تا کامیرا خشو بیا گفتم که تخم کردستم بلوشته تخم مولدستم بلوشته کلون مایده ها رنگه هر размер کلون اومده. تست ازای کلون که از سواب من بابایا چقدر وقت میگیرم سموسا یا سوال با دمکشوی رو موند شبا که تیار میشه. تمام میمونیم بپسه. این دخترها اینه دیگه لیستم اینجا باشه. یکم لیست تیار شد. مثلا ببین چه خوش شد. مثلا اسم میگیرم تلک کردم اینجا ده بالا استالده نکروات کردم میوه شدم آرزوهای پختگیم. بیاد بمزه ریزونه که خوش اومده. ابریکوس بمزه بده کودکو همشه خوردنم خوش اومد. اینجا کیفی روی کردم نمک کردم. این رو بینید دخترها چقدر ایدیال نتایج شدی. لیست من تیار شد سموسای با مزایی برای خیلی خوش اومده.